кӯдакҳои майдая аренда мегирифтем. یعنی وقتی که ما کودک را تلبیدن جلب میکنیم تبلیغ گدایی رو باید بس کنیم. салому дуруди бепоён ба шумо бинандаи азиз. яке аз падидаҳои номатлуби интернетӣ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан дар ютуб рӯз то рӯз ривоҷ ёфта истодааст, ин талбандагӣ ба ҳисоб меравад. талбандагӣ ё гадоӣ мафҳум ва маънои пурсиш ё пурсиданро дорад, ки барои бароварда кардани эҳтиёҷоти хеш ва мушкилоти хеш анҷом дода мешавад. аммо чӣ дар дунёи воқеӣ ва чӣ дар дунёи маҷозӣ фиребгарону муфтхӯрон аз ин ба таври васеъ истифода мебаранд ва барои ба даст овардани боварии мардум ва барангехтани эҳсосоти онҳо аз роҳ ва усулҳои зиёд ва гуногуне истифода мебаранд. шояде ки ман навъи чизҳои шуморо тамошо кардам дар саҳифаҳои пештар, ки имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ масъалаи доғ гаштагӣ аст. мисол талбандагӣ, гадоӣ ба ислоҳи дигар. дар ҳамин чизам баъзан ҳолатҳо рух медиҳад, ки мо албатта дар ин масъала розӣ нестем. усуле ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои таблиғи гадоӣ ба кор бурда мешавад, истифода бурдан аз ҳузури кӯдакон аст. акаҷона апаҷона ёрдам кунед, илтимос мекунам ба мани муҳтоҷ хайр кунед. яке аз проблемаҳои асосие ки имрӯз аст ҷалб кардани кӯдакон дар ҳамин наворҳо. бубинед гардасари чӣ меравад. ин аз ду ҷиҳат вай дорад таъсири манфӣ дорад. якум ин ки ҳамон кӯдаке мо навор мегирем вай гирья мекунад, вай металбад, вай мекунад, вай ҳамон кӯдак кӯча мебурояд, вай байни дигар кӯдакон мегардад, навор паҳн мешавад ва ҳамин навор оқибат чарх зада мебиёяд, тамошо мекунанд ҳамон шиносои ҳамон кӯдак. яъне кӯдак мавриди тамғабандӣ ва таҳқир қарор мегирад, ки ин метавонад ба ӯ осеби психикӣ расонад. яъне ҳамон гӯем ки раванди иҷтимоишавии ӯро, раванди ба ҷомеа воридшавии ӯро халалдор месозад. ба рафтори блогерони талбанда, ба рафтори блогероне ки ба таблиғи гадоӣ машғул ҳастанд, ба рафтори он блогероне ки мехоҳанд бо роҳи талбандагӣ маблағи муфт ба ҷайб зананд, ҳатто худи блогерон зид баромада дар каналҳояшон бар муқобили онҳо овоз баланд мекунанд. ҳамин шумо блогерое ки збор миллати моро дар тамоми рӯи замин ҳамчун гадо муаррифӣ кардем. бовар кунед ана ҳамин коре ки баъзе блогеро мекунанд, ҳамин кора бизнес кардагиянд. мушкилоти дигари ҷалб кардани кӯдакон ба талбандагӣ ба он оварда мерасонад, ки он пардаи шарму ҳаёе ки онҳо доранд аз байн меравад ва онҳо дар оянда метавонанд бедуни тардид, бедуни мулоҳиза ба талбандагӣ даст зананд. чунки вақте мебинанд бидуни ягон мушкилӣ, бидуни ягон заҳмат маблағи муфт ба даст овардан имкон дорад, онҳо бо рӯзондани ашк ва бо навор кардан ва бо ҳамкорӣ кардан бо чунин фиребгарону тақаллубкорон метавонанд даст ба талбандагӣ зананд. акаҷон акаҷон ёрдам кунед, сабар мегирем, табанадум. ҳолати дуюм худи сирояткунии психикӣ. яъне вақте ки мо кӯдакро ба талбидан ҷалб мекунем, кӯдак мебинад ки бемеҳнат бо як гуфтани якчанд калимаю бо як саҳнасозию рехтани 4 қатра оби чашм соҳиби пул шудан мумкин, вай аз заҳмат дур мемонад. вай ҳамин чиза аз худ мекунад ва ҳамин баъд дар фаъолияташ, дар зиндагиаш ҳамин талбиданро ҳамчун воситаи ба даст овардани ризқу рӯзӣ, ҳатто зиёдтар аз ризқу рӯзӣ
و همچنین واسه به دست آوردن منفیت و مبلغ استفاده میبرد. یکی از جهت‌های متاسفانه منفی همین است برای کودکان. дар дунёи воқеӣ талбандаҳо бо роҳҳо ва усулҳои худро маъюб нишон додан, вонамуд кардан, бо саҳнасозӣ худро маъюб вонамуд мекунанд, худро бемор вонамуд мекунанд. дар ин навор шумо мебинед ки чӣ гуна мард худро маъюб нишон медиҳад ва нафаре ин вонамуд кардани ӯро, ин сохтакори ӯро фош мекунад ва маълум мегардад ки пойҳои худро дар зери шимаш пинҳон карда худро нафари маъюб нишон медиҳад. ҳолати мазкур дар кӯдакон низ ба чашм мерасад. дар ин маврид филмҳои ҳунарӣ ва мустанади зиёде низ рӯйнавор омадаанд. ҳунарпешаи тоҷик Бахтиёр Раҳимов дар мусоҳибаи хеш бо рӯзноманигор Орзу Исоев маълумоти ҷолибро дар мавриди ба иҷора гирифтани кӯдакон барои талбандагӣ нақл мекунад. кӯдакҳоро кӯдакҳои майдая аренда мегирифтанд. анамихе кӯдаки қатиш ҳастааст, кӯдак ай худаш нест, 50 сум падару модари кӯдак наметиҳад, кӯдак мебаре қатиштобига меистад, 500 сомон кор мекунад. вақте дар дунёи воқеӣ ба чунин саҳнасозиҳо даст зананд, аз эҳтимол дур нест ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ ба ин усул рӯҳ наоранд. чунки дар навор худи ҳамон блогер ё таблиғкунандаи гадоӣ ба он кӯдаки бемор ва ё он модаре ки бо 3-4 фарзандаш ва ё он ки падару модаре ки бо 4-5 фарзандаш ҳузур дорад, дигар аз нафаре дар он ҷо дарак нест. мо дар он ҷо на табибонро мебинем, на намояндагони мақомотеро ки тасдиқ кунанд беморӣ ва ё ин ки маъюб будани онро, ё ин ки аз мақомоти маҳал ва ё ин ки аз таҳқиқоте ки бояд он блогер дар мавриди он бемор, дар мавриди он маъюб, дар мавриди он муҳтоҷ гузаронад, мутаассифона дар наворҳояшон намебинем. танҳо бо як нафар суҳбат мекунанд ва ӯ ашк мерезад ва мегиряд ва илтимосу зораву тавалло мекунад ва ба тамоми хорию зиллат рӯ меорад ва ин блогер онро рӯйнавор мегирад ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ютуб нашр мекунад. ба як нукта бояд таваҷҷӯҳ кард ки баъзе аз наворҳои талбандагӣ дар ютуб солҳо мешавад ки чарх мезананд. яъне он пулҷамъкуние ки барои он муҳтоҷ, барои он бемор ва ё он маъюб кушода шудааст, ба истилоҳи худи блогерон збор, то ҳол баста нашудааст. яъне маълум намешавад ки ин збор, ин пулҷамъкунӣ то кай идома пайдо мекунад. манзури ман худи ҳамон наворҳо аст ва шояд он бемор аз дунё чашм пӯшида бошад, вафот карда бошад, шояд он бемор сиҳат ёфта бошад, шояд он эҳтиёҷманд аз он эҳтиёҷмандӣ берун баромада бошад. аммо мутаассифона навор ҳанӯз ҳам дар саҳифа, дар канали ҳамон блогер мечархад ва ҳатто ба назар ҳам мерасад ки баъзе аз блогерони дигар ин наворҳоро дар каналҳояшон бо гузоштани картаҳои худ, бо гузоштани дигар картаҳо мечархонанд ва аз ин пули бедарди миён ба даст меоранд. мо бовар карда, мо мисол нигоҳ кунед, аввал бовар мекардем, як збор мешид, дар 2 рӯз, дар 1 рӯз, дар 2 соат, дар 1 соат збор маҳкам мешид. ба худо қасам, ира ами одамое ки хайр мекарданд, яъне яста маълум айшуна ки ами дар 1 соат, 2 соат, дери дер дар 10 рӯз пули калон ҷамъ мешид, збор маҳкам мешид. ҳозир барои чӣ маҳкам намешавад? 1 миллион збор кунанд, барои чӣ ҳозир маҳкам намешавад? барое ки ин ами хел мошенникӣ, дурӯғгӯӣ, ҳақирӣ бисёр шид. акаҷон апаҷон ёрдам кунед.
التماس با من بیمار یاردم کنید. پدرم از مادرم جدا شدگی است. پول ندارم که این بیماری را یک طرفه کنم. дар баъзе аз наворҳои блогерон ба назар мерасад ки блогерон кӯдаконро маҷбур месозанд ки ба тамошобинон ба хайрхоҳон муроҷиат кунанд ва бо зорию тавалло аз онҳо илтиҷои кӯмак кунанд. ҳатто онҳо ба худ заҳмат намедиҳанд ки ҳамин қисмати водоркуниро ки кӯдак намехоҳад ҳарф занад, намехоҳад муроҷиат кунад, намехоҳад илтиҷо кунад, намехоҳад бигиряд, бурида партоянд ё ба маърази умум нагузоранд. барои бинандаи азиз мо танҳо 2-3 порча аз ин гуна наворҳоро мегузорем ва қазоватро ба худи бинанда вомегузорем ки чӣ гуна ин рафтори блогеронро баҳо медиҳад. اینا آمدیم حمزه کو یا سلام علیک برادرورا سلام علیکم. سلام علیکم. بگو سلام علیک ما دستگیری کنیم. بگو حمزه جوره میته جوره میشه Ayakları çime koy. Kadın tara tamuşa mekanı Çime gel koy garip işte. Akoy. Just tamam kafamı kırmızı. Sağ. Ну тоже. Так bilo çileleri bir gol. Май. Богатство. Акаҷонуштра ёрдам кунад та зама брайна ранга ошнод майлас биё ма гавзам дамоша хабачи бародаро хай будак хоҳиши хидшай мара мисо хоҳиш кама омадам Ba povo fezan. Mas estamos calmos de saber bastante. Pelo chamado. Bugün. Aklıma etmemek yaşımda benim. масъалаи дигар ин сӯистифода кардан аз номи ислом аст ки блогерон ин амалро моҳирона истифода мебаранд. ба хотири худо ба хотири рӯзи қиёмат ҳамин видеоро лайкҳо комментиёту мақсад паҳнаш кунед. аз бароси аллоҳ аз бароси худо ба ҳаққи акай пирмуҳаммад хайр برادری ما را دستگیری کنین از برای الله دادهک ما امروز دستگیری میکنیم فقط به خاطر الله از برای الله کمک کنین به نمیو کدومی که کمک میکنین فقط از برای الله باشه мекобанд ривоятҳо меёбанд ҳамун порчаҳои шеърӣ меёбанд дигаре онҳо ҳам кор мекунанд болоид ва ба ҳамин чӣ мегӯянд истифода аз эътиқоди динии мардум онҳо ҷалб мекунанд мардума барои хайр кардан. تو میدونستی که پیغمبر ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نیز یتیم بودن؟ میدونی ها؟ زیغ نشوی. این یک همه ما از این دنیا میگذاریم. این دنیا با یگان کس امانت نیست. همه میگذاریم. خب دوستان عزیز در حقیقت مشکل است. یتیم بودن مشکل است. هر کی خنداند یتیمی خسته را باز یابد جنتی در بستر در بستر این در جمع برادر بیو چند سال چیزی روزه میگیری؟ 4 سال شده 5 وقت نماز نمیخونی 4 سال شده روزه میگیری 5 وقت نماز نمیخونی. واقعا کس متعجب میشود که اینها برای به دست آوردن مبلغ برای جلب تماشابین برای جلب خیرخواهان با چی کارهای دست نمیزدند. ای ایو دیگه خیلی زور در نیست هیچ جدا نیست. آسان فانکنک هستیم خلق تاجیک خلق دلسوز از زد باور هستیم زد باور نشه زد باور هستیم زد باور نشه